ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. Умедворам ки писандтон мегарда. ҳозир мехоҳам барои шумо гулои нави ламиража нишон диҳам. сангои Сваровски кати, сангои дизайнерски. Марҳамат, агар дар кор бошад ба мо нависед, доставка дорем ба Русия. дӯстони азиз, ина марҳамат, ино нархошон агар дизайнерскиёша шумо дархост кунед 170 сомон ай нархи 3 метраш, сангои тозаш ва сангои дизайнерскиш. агар шумо мисол чиша гиред, ламиражои ҳаминора, мисол сангои дождикша гиред, сангои дождикуш тақрибан ира 140 сомон меғалта ва чӣ тавре ки медонед, ламиражои 120 сомона низ ҳастай. кадом намуде ки шумо дар кораи мисол ламираж, шумо ба ман нависед, ман ба шумо бо суратуша равон мекунам. хулас беҳтарин анамин гуллора овардаги ҳастанд. ози пурраки ози ҳамаш санг надора, фақат анамин намудоша имрӯз ма шумода нишон метим. албатта ки интизор бошед, аз пеш видеоҳои нав ва анамин гуллои нав ма барои шумо пешниҳод мекунам. бинед ҳамаш 3D-ян, ламиражои 3D бо сангчои дизайнери бо аҷоиб хушроомадиян. 170 сомон як либосаш. ана Шанел боша, вишивкая порсол буд. аз ин боша агар хоҳед 140 сомон, сангош санги 3D ва тоза Сваровскиян. иҷада бошад анамихе дубайскиё сангои майда доранд, сангое ки румолӣ буд. агар дар хотир дошта боше нишон дода будам. ино нархошон 180 сомонӣ, нархи 3 метраш. агар ки ҳаминора санги калонша бигед, дизайнерски санги калонша бигед, ва ё бошад 160 ба фикрам, агар хато накунам. беғарз ами сабз дигарошана инош ҳамаш 180 санги румолиш. чӣ қадар санги румолиш майда задагиай, хушрӯ задагиай. бовар кунед, писандтон мегарда ҳангоме ки харидорӣ мекунед. зеро ки ҳатто дизайнерскира дар назди вақте мемонед, сангои вай калони дур метоба. ин бошад чӣ қадar наздик оро дода шудагиай ва тоза якум сортан сангчоошон. ина марҳамат, чӣ қадar гуллои хушрӯви нав омадагиай. ами ваёи нусхои дубайски. барои авай ман хел тасмим гирифтам ки имрӯз барои шумо якчанд намуди нави ламиража нишон диҳам ва анам хел паплинои дубайскира. хулас беҳтарин гулҳо барои шумо метавонед интихоб кунед. касоне ки мехоҳад худаш мустақилона омада харидорӣ кунанд, пас биёед дукони 319 тарафи пажарка, нолевой дарвоза, якум рияд. ин видеора ман аз анамин корвони шаҳри Душанбе ба навор гирифтагӣ ҳастам. инаминоям гуллои ваян дубайски, материалои дубайски меганшона. ино ҳози имсол рости аз доинда ина бисёртар харидорӣ кардан. имсол беҳад мода шиданам ино гуллои ҳар хелаш. ва як чиз дигар дӯстони азиз, ки барои ино аз доинда, аз паплинда камакак чия зиёдтаракай. анаи бардошта бинед чӣ қадar хушроомадагиай. агар ки шумо хоҳед мисол намин 180 сомон неву сангои дизайнериёи сангои калонша, румолиша неву калонша агар заказ кунед ва ё арзонтарай, шумо нависед ҳамин чиза, мисол санги румолӣ зада, барои санги дизайнерӣ зада барои шумо равон мекунанд. марҳамат, ина меоям новинкаян гулошон аҷоиб хушрӯ метова. аз ино дигар ангош буд, тамом шидай. бори нав ки омад, сраза тамом шид. дар иҷа боша дӯстони азиз, ма борома гирифтам, яду заказ доштам ва равон ҳастам тарафи кор. якчанд кори дига ҳаст, ӯро бояд анҷом расонем. ҳамин рӯз кӯшиш карда. хуласам хел иҷада чанде аз подписчикони мо хоҳиш карда буданд ки ҳамин раҳои корвона ба навор гирифта ба мо нишон диҳед. барои ҳавай ҳам қариби анамин рафтан камакакам боша, ман иҷара ба навор гирифтам. ина бинед чӣ қадар корвона хушрӯ кардаистиян. ҳама ҷои тараф стройка рафтаистай, бо амхе бинои нав сохтаистиян.
акнун ҳамаш дар дохили бино мешава. Ҳами рядои корвон, дарвозаи корвон аз ду тарафам ҳами биноҳо созкардагӣ ҳастанд. намарҳамат. имрӯз одам камтаракай, ҳама барвақт омадагим. ҳам одам имрӯз нисбат ба